ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. Дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. Агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. Мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. салом дӯстони азиз ва муҳоҷирон, кадоме ки бор доштагӣ бошед, аз Москва ва Московская област барои шуморо ҷамъоварӣ карда ба любой ҷои Тоҷикистон роӣ мекунад. дӯстони азиз, ина марҳамат камазшон дар муддати 10-12 рӯз ба Тоҷикистон расид. биёед ки боротона қабул кунед. одами боварнок мебошад, алҳамдулилла ки 10 сола таҷрибаи кор дорад. аз ҷониби клиентош ягон чӣ шикоят шудагӣ нестай. бе ягон камбудӣ бо хости аъло барои шуморо соғ салом ба Тоҷикистон равон мекунад. марҳамат дӯстони азиз, дар ватсапашон нависед ва аз номи сомонамо Насим Деде салом расонед. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зиндаву сарбаланд бошед. мегузарем ба якумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастед дӯстон, аз тарафи подписчикҳо равон кардан қарор дорад дар ноҳияи Восе, деҳаи Кафтархона. дар хона бо калидори калон, хобгирду атрофаш маҳкам дар 6 сотиқ замин сохта шудааст. кухни, баня, ошхона, аловхона, ҳезумхона, хулоса любой чиз дорад. ҳуҷҷатҳои хона 100% ҳастанд. обиш 24 соата ҳастад. дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. нархи хона 175 000 сомониш мегӯяд. рақамҳои ватсапшон 931 55 77 10 ва рақамҳои дастишон. метавонед ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед ва аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Душанбе квартираи коробка гуфтаг буд, ина марҳамат квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино, рӯпарӯи Моҳи Нав. хулоса дар чорум ошуна ҳастад. хонага 84 квадрати метр мебошад. нархи як квадратиш $800, яъне ки $800 мебошад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои ватсапшон 2247 қадам метавонед занг бизанед. ҳамаи акмал маълумоти пурродагӣ метавонед то охир тамошо кунед. салому алайкум. лифт мебурӯӣ, калидор дасти рост, калидор дасти чап мегардӣ. якум хона дасти рости. дароша овардагиян, иҷозати ремонт ҳаст. метавонӣ биёи ремонт кунӣ. прихошка, ҳоҷатхона, калидор, кухня, далиши калидор, дасти чап ҳамом, меҳмонхона ё спальни, номаълум ҳар чизе ки бикунӣ худат. ина дигариш зал дароз. ай сена маҳкам мекуним, мож трезамони ҷа балкон меша. ина дароза 9 метри, 8-9 метр. ина ҷои кондисионеро. ина якта ҳайси ҷои кондисионер бо якта дига аюса ҳам да у хонат метавонӣ монда, ҳам да и хонат отдельни рафтагия деталиния. ина турбаи оби кондисионеро. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Дарёобод мебошад. хулоса дар хонаи барак сохтагӣ ҳастай ва гуфтагие ки гирду атрофаш маҳкам. хулоса дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Душанбе, яъне ки аз ноҳияи Рӯдакӣ хонахар ё ин ки заминхар бошед,
дар хона дар 6 сотик замин сохта шудааст. Гирду атрофаш гуфтем маҳкам, дароза часпондагӣ. Нархаш 269 000 сомон мебошад. Рақамҳо барои тамос 110 66 40 90 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, хонаи ремонтҳои замонавӣ мехоҳед? Ина марҳамат дар шаҳри Ҳисор мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Сумбула гуфтагай, 3 дар хона, хонаи беҳтарин, гирду атрофаш маҳкам, масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай. Нархи хонара бошад 330 000 сомониш мегӯяд, боз камтараки дигар савдо мешавад гуфтагай. Дар рақамҳои 070 19 81 81 қадим метавонед занг бизанед ва маълумоти пурра аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ҳаматон лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. ҳазор раҳмати калон барои дастгиритон. ва дӯстони азиз, эълони навбатиён хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Саргазон гуфтагиай. хулоса хонаи барак мебошад. масоҳати заминаш 8 сотиқ замин, дар хона сохтагиай. нархаш бошад 180 000 сомониш мегӯяд. дарвоза часпондагӣ, ремонтҳои хуб, фақат медорӣ гуфтагие ки зиндагӣ мекунӣ. рақамҳо барои тамос 559 99 48 88 қадим метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мо ҳамаи тез маълумоти аниқу дақиқша метиҳем ва мегузарем ба эълонҳои дигариамон. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Наврӯз гуфтагиай. хулоса кадоме ки аз шаҳри Ваҳдат бошад, яъне ки тарафҳо медонанд ки киҷоя дар киҷо қарор дорад. дар хона масоҳати замин 5 сотиқ заминай. хулоса оби свет гуфтагие ки мушкилӣ нестай. нархаш 275 000 сомониш мегӯяд. гирду атрофаш бо семиблоқади забор часпондагӣ, маҳкам дарвозаам часпондагиай. нархаш 275 гуфтем. марҳамат дӯстон, дар рақамҳоро экранда метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, як тои дигар аз шаҳри Кӯлоб хонаи беҳтарин ремонтҳои замонавӣ ёфтем. ба нархшам арзанда ҳаста ё ин ки не, ҳатман дар комментария бинависед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Дамирзода, 4 дар хона мебошад. гирду атрофаш маҳкам, дарвозаи нав часпондагиай ва масоҳати заминиш гуфтагие ки 6 сотиқ заминай. нархаш 450 000 сомониш мегӯяд. бародари азиз, дар рақамҳои рӯйкунанда 938 48 46 24 қадим метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, агар шуморо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки мошин, хона, замин, хулоса лубой чиз доред, дар ватсаби ман 911 32 43 44 суратташа қатъи маълумотҳои пурраш дар ватсап партоед, реклама карда дар муддати кӯтоҳ иншаалло ки фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. ҳаштумин эълони мо қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Сумбула, 4 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай. хона айни ҳол коробка мебошад, трезор часпондагӣ ҳастай. гуфтагие ки бо хишти пухта сохта шудааст. масоҳати замин 6 сотиқ замин, гирду атрофаш маҳкам. марҳамат дӯстон, нархаш 180 000 сомониш мегӯяд. рақамҳо барои тамос 881 88 18 87 қадим метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед.
дӯстони азиз, инаи хонаам хонаи беҳтарин кадага, яъне ки ремонтҳои замонавӣ қарор дорад дар ноҳияи Восеъ, дар райони Восеъ мебошад. хоб кӯчаи Амиршоев 4 дар хона, масоҳати заминаш 3 сотиқа замине, гирду атрофаш маҳкам ремонтҳои беҳтарин, кухня, баня, ошхона, аловхона ҳамаи чиз дорад. нархаш 420 000 сомониш мегӯяд. дарвоза ҳам часпондага. марҳамат дӯстон, дар рақамҳои экранда метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, боқии сарбаланду хонаобод бошед. лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед. ҳазор раҳмати калом барои дастгиритон. хайр, то наврҳои оянда зиндаву сарбаланд бошед.